ман як мушкилӣ дорам. ин мушкилӣ он аст ки ман кору таҳсили зиёде мекунам. дар 6 моҳи охире ки ба Гданск кӯчидам, бисёре аз рӯзҳоям чунин буд. соати 8:20 аз хоб мехестам. агар он рӯзи корӣ аз офис мебуд, ҳеҷ чиз нахӯрда дучархамро мегирифтаму ба офиси ширкатам мерафтам. агар он рӯзи корӣ аз хона мебуд, пас бисёртар хоб мекардам. соати 9 қаҳваамро менӯшидам, ба кор омода мешудам ва нисфи рӯзӣ бошад, дархости хӯрок мекардам. рӯзамро то бегоҳ дар офис ва ё хона мегузаронидам ва баъд аз кор дар болои лоиҳаҳои омӯзишиам кор мекардам. агар хушам меомад, ба толори варзишӣ, ҳафзи шиноварӣ ва ё савна мерафтам. агар не, пас тамом. бо ҳамин рӯзи ман ба итмом мерасид. ҳамаи шумо медонед ки ман то чӣ дараҷа корамро дӯст медорам. вале он меҳри зиёд метавонад манро ба корам вобаста кунаду тамоми ҳаётамро гирад. манро нодуруст нафаҳмед. боз мегӯям, ман корамро дӯст медорам. аммо бисёри бад дар мавридаш фикр кардан манро ба стресс меорад. дар дилхоҳ вақти рӯз ман дар мавриди омӯзиши маҳорати нав, калимаҳои нав, эҷоди маҳсулоти нав фикр мекардам. ҳар вазифае ки ба корам рабт надошту анҷомаш медодам, баъд аз анҷомаш худро хело бад ҳис мекардам. баъд аз он ки ба Гданск кӯчидам, 2 соли охир ба ватан нарафтам, танҳо дархости хӯрок мекардам. 6 моҳи охири ҳаётам танҳо аз кору таҳсил пур буд. фаҳмидам ки ин зиндагии ман ҳеҷ осоишта ва мутавозин набудааст. ана барои ҳамин дар 2 моҳи охир ман 3 дигаргуноҳи бузург кардам, то он осоиштагӣ ва мутавозинатро барқарор кунаму аз ҳаётам лаззат барам. якси бузурге ки ҳеҷ гоҳ нагузошт ки ман аз кори зиёд кардан даст кашам, ин албатта он буд ки ман ягон сабаби бузурге надоштам ки аз кори зиёд кардан даст кашам. ва албатта ки ту метавонӣ ки дастгоҳи мобилиятро гирифта худатро аз кор бекор кунӣ ва ё ки телевизион тамошо кунӣ, дар охири рӯз онҳо маъное надоранд. аз он дар равӣ кор кунӣ ва ё ки таҳсил кунӣ беҳтар аст. аммо агар хоҳӣ ки аз кор дур бошиву бо дӯстону волидайнат вақтро гузаронида суҳбатҳои пурмаъно кунӣ, пас ба ту вақт, пул сарҷамъкунии онҳо лозим аст. ба хулоса омадам ки чиптаи ҳавопаймо харида ба Душанбе парвоз мекунам. хатсайрам чунин буд: Варшав Остона, Остона Душанбе. ман ки дар Гданск зиндагӣ мекунам, ба хулоса омадам ки ба хонаи дӯстам Ҷерми меравам. ҷермиро ку мешиносед. ӯ дар Варшава зиндагӣ мекунад. барои парвозам вақти зиёд ки доштам, ӯро ба ошхонаҳои тоҷикӣ дар Варшава бурдам. хӯрокҳои миллӣ хӯрдему баъд аз якчанд соат ман ба Остона, пойтахти Қазоқистон парвоз кардам. Қазоқистон ин дафъа манро он қадар хуб напазируфт. дар ин маврид як навори дигар кардам ки шумо онро дар саҳифаи ютубиам метавонед бубинед. хулоса баъд аз парвози тӯлонӣ ба Душанбе расидам. ин як моҳро бо дӯстону азизонам гузаронидам. аз тамошои мошинҳои аврупоӣ дар мошинбозор то ба сайругашт дар деҳаҳои наздик ба Душанбе, аз футболбозӣ бо ҳамдеҳаҳо то ба омӯзиши забонҳо бо кӯдакони хона. дар 6 соли охир ин бори аввал буд ки ман зодрӯзамро бо азизонам гузаронидам. ба мактабам рафтам ва бо омӯзгоронам дар суҳбат шудам. дар синфҳои ҷиҷанҳоям ворид шуда бо онҳо якҷоя дарс хондам. дар Душанбе бо одамони зиёде шинос шудам ва ҳақиқатан аз ҳама реҷае ки доштам дур шудам. омили дигари муҳим ин албатта ки муҳити зисти шумост. пеш аз он ки ман ба Гданск кӯчам, чӣ тавре ки шумо медонед, дар тӯли 3 соли охир ман ҳам аз хона кор мекардам ва ҳам таҳсил мекардам. ин албатта ки кори хуб набуд, чунки ту ҳаёти шахсиро аз ҳаёти корӣ ҷудо карда наметавонӣ. дар як миз ҳам таҳсил мекунӣ, ҳам кор мекунӣ ва ҳам хӯроки нисфи рӯзӣ мехӯрӣ. вақте ки ҳаво хуб буд, ман ба ошхонаи наздики иҷорахона мерафтам. вақте ки дӯстам меомад, ман як мизи дигарро дар байни хона гузошта бо ӯ якҷоя хӯрок мехӯрдем. дар он солҳо ман фикр мекардам ки кори фосилавӣ ин беҳтарин кор аст, чун ту ҳар субҳ аз хоб барвақт хеста дар истгоҳ интизори автобусу трамваю метро намешавӣ. вале дар соли 2024 ман ба хулоса омадам ки онро мувозинат кунам. бояд ки дар як ҳафта барои 2-3 маротиба ба офис равам ва бо инсонҳо пайваст шавам, чунки кор аз хона манро ба мисли робот карда буд. маслиҳати сеюм ва охирине ки ба шумо дар пайдо кардани тавозун ва зиндагии осоишта кӯмак мекунад, ин албатта ки реҷаи рӯз аст. реҷаи рӯзӣ хело муҳим аст. ман дар наворҳои пеш дар борааш гуфта будам, вале реҷаи рӯзи солим муҳимтар аст. ва барои реҷаи рӯзи солимро ёфтан ба шумо як рӯз, 2 рӯз ё 1 ҳафта кифоя нест. як хел вақтҳо ба шумо солҳо,
моҳҳо ва ҳатто як хел инсонҳо да умрашон лозим аст то ки реҷаи рӯзи солимро ёбанд. албатта ки барои реҷаи рӯзро сохтан ту бояд якчанд соату дақиқаву вақтҳои муайянро барои худ имтиҳон кунӣ то ки фаҳмӣ ки дар кадом соатҳо кадом корҳоро анҷом додан лозим. реҷаи рӯз чаро ба мо лозим аст? барои он лозим аст ки мо вақтамонро бо самар масраф кунем ва бефоида нагзаронем вақти худро ва ин барои мудирияти вақти худ аст. реҷаи рӯз бояд ки реалистӣ бошад ё ин ки ҳақиқӣ ё ин ки воқеӣ бошад, чунки ту ба ҳар ҳол рӯзи ҷумъа дар реҷаи рӯза менависӣ ки рӯзи душанбе ман чӣ қадар корҳои зиёдро мекунам, вале дар асл онҳоро намекунӣ. барои ҳамин ту бояд реалистӣ бошӣ ва онро дар рӯи коғаз чизҳое ки дар асл метавонӣ рӯзи душанбе онҳоро анҷом доданро нависӣ. албатта ки дар наворҳои пештара суҳбат карда будем дар бораи дониёни муваффақ ва дониёне ки тамбаланду як умр баҳои ду мегиранд. он аст ки дар асл дониёни муваффақу сердонишу пурдониш онҳо дар асл дар рӯи коғаз реҷаи рӯз доранд ва дониёни номуваффақ реҷаи рӯз надоранд ва чӣ тавре ки ҳамон хел дарсашон ҳаст ҳамон хел мемонанду мегузаранд. худи ман шахсан мехоҳам ки аз рӯзи душанбе то рӯзи ҷумъа пурра ба кор диққат кунам ва намехоҳам ки дар ин рӯзҳо ба шабакаҳои иҷтимоӣ ворид шавам ё ин ки ҳатто бо дӯстонам суҳбат кунам ва мехоҳам ки пурра ин рӯзҳоро диққат ба кор ва таҳсил гузорам. дар 2 соли охир ман як чизро амиқ фаҳмидам. агар мехоҳед хушбахтӣ ва муваффақияти дарозмуддат дошта бошед, тавозун бояд қоидаи асосии зиндагии шумо бошад. ҳар чизе ки аз ҳад зиёд мешавад, дер ё зуд нороҳататон мекунад. аз ҳад зиёд кор кардан шуморо танҳо ва хаста мекунад ва вақте ки аз ҳад зиёд вақтхушӣ мекунед, эҳсос мекунед ки гӯё дар зиндагӣ ҳадафе надоред. ман ҳамеша фикр мекардам ки зиндагиро бояд бо дастони худ созем. агар мехоҳед ки ба чизе бирасед, бояд амал кунеду меҳнати сахтро фаромӯш накунед. ҳоло ҳам ба он бовар дорам, лекин ҳеҷ гоҳ набояд солимии ҷисмонӣ ва рӯҳонии худро барои он қурбон кард. дар моҳҳои охир ман нисбати истироҳат як диди тамоман нав пайдо кардам. пештар фикр мекардам ки истироҳат фақат вақтро зоя мекунад ва барои кору тиҷорат фоидае надорад. вале ҳоло фаҳмидам ки бе истироҳат мо наметавонем ба қувваи пурраи худ эҷодкор бошем. истироҳат бояд як қисми муҳим ва ҳатмии ҳаррӯзаи зиндагии мо бошад. тағйир додани муносибат нисбати истироҳат беҳтарин роҳи халос шудан аз эҳсоси гунаҳкорӣ ҳангоми лаззат бурдан аз ҳаёт аст. ман ба шумо, хусусан ба одамоне ки ба мисли ман сахтгир ҳастанд, тавсия медиҳам ки ба худ сахтгир набошед. бо одамоне ки орзуву ҳавасҳои монанд доранд вақти худро гузаронед. ба реҷаи солимии зиндагӣ гузаред ва ба худ вақти бештар диҳед то зиндагӣ тавонад худ ба худ ҷараён гирад. зеро пас аз 10 сол кадоме аз мо мехоҳад ба гузашта нигоҳ карда гӯяд: ман он қадар серкор будам ки фаромӯш кардам зиндагии ҳақиқиро эҳсос кунам.